Соат кусеи шавай, ҳама хума бедор. Я намуд ёдат кардум, месӯзумай так дотор. Да балкон шиштагиюм, моҳтоб куҷо шудӣ? Ай ма ба ҷо шудӣ, э боби ношудӣ. Моҳтоб радо. Ки мега, ки ҳои дар реп нестай? Авторитети репи ҳоит уже хестесай. Ту серьёзно гуфтайсай? Да, боби мулло. Эй, красавица, скажи ты что-нибудь на таджикском языке. Компот шоколад мевагӣ. Иҷадамо надорем катагӣ. Ты откуда? Э, бача, музыкаи урусире гӯш ки, дам бигӣ. Минимум, минимум слов. Тачки пресс, classic dress. Минимум gangsta. Минимум, минимум love. Стоп, стоп. Китайский ракушка. Сағиро, тоҷикира гӯш кунед. Биё, биё, кафтараки боме ман. Ҳей, биё, биё, дил. Друзья, спонсором сегодняшнего ролика является букмекерская компания 1xBet. Чтобы подобные видео выходили чаще, переходите по ссылке в закрепленном комментарии, регистрируйтесь на сайте и получайте 5000 бонусных рублей по промокоду HAZL. А духта дер ши, чо кади ту? Ҳози бес дугонам биёя. Ай, тоба. Хай, куҷо шид куфуни дугонот? Привет, салом. Бля, касе мошин да гузидай. Қурбон, чо кадӣ? Чота нофум дар кадесай. Ай, э, как раз дугонам духтарай. О, медонам, духтарай вай. Чӣ медонӣ? Не, мақсад дуо кадеса будум, ки дугона духтар боша. Қурбон, ҳам неки. Бля, ами тура ма да куҷои дидагиам ба? Ба фикрам. Садик да дикаса хонда Ротасиёнак. будем. Қурбон, ту мара мешиносӣ. Маршировка меомадӣ ку, мегуфтӣ ҷигарта даскоротка пазм бихӯрам. Да даҳани ту ма биринам, рост мегам, мешиносӣ ма. Да. Ротасиёнак. Ёдам наомадест. Да ёдут биёрам, ҳаром, мешиносам мара, рост мега. Э, кунтӣ шеър мехондӣ ку, а духтар не нагу. А ма шуморо хит кардам, да куҷои камера мондаге пранк кадесе. Хай, да кадом канал? Дар канали очат мебура, рост мега, и ҳаром. Бля, охи. Э, ҳаромӣ, ҳеҷ ҷо намегрезӣ, ҷа биё. Э, нашинохтам, значит бой мешӣ. Ҳозир агар 5 секунда то дарвозаи девда наравам, хонамо пожар мешавад. Як, ду, се. Дедо, бво, ман хонаи пасахт кардам. Э, о, танга налат калчидонат, хӯрдани қанди набот, паат сарат пойлич мебри, даму сару қамӯи сар бикорӣ. Баклажан! Эти длинные ресницы, черные глаза красотой своей сгубили пацана. Сходим на свидание в лучший ресторан, прокачу на Ладе седан. Ты послушай меня. Э, фарбиам, фарбиши намақани хароби бадрӯй будум. Хай, сигронаи хунаро дарам. Дар дахтара мебини, куқидаан мекида хислугира. Дидам, авлод. Агар панҷ бизанам, қисса намова таре ту дар интернет мебурои. Э, таре класс гирифтам. Нами данёда. Хуб фаҳмонену. Барои нами данёда, оли данё нимс мара дидай. Тамоми видеоя тамара парто. Як майда гард чанг ами дунё бикардан, айда сиёмун мора бибар охиҷа. Не, не, ҳама мухлис ман меоянд, селфи мегиранд қатим. Не, ҳамсояро додам, чи ба дараҷа ба саводи не ҳамсоя ман. Ино чуму бибинанд. Ту парто, ман ризои, ман ризои. Мина ман гап зестам. 2 hours later. 2,000 years later. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Хайрият, худо рӯзо дар хонде мемардум шай асал шакараки мане ма тағамои ту мурда гашта будум, мемардум шай куя чодар тапкашам. Муштарии муҳтарам, лутфан барои чодарамро аз сар гирифтан тугмачаи якро пахш намоед. Ха, чодарта накашидӣ, ха, ақаллан як бора рута нишон те, як рута бинам, як рута. Лутфан барои рӯямро дидан тугмачаи дуро пахш намоед. Ха, рута нишон наметӣ, чодарта намекашӣ, ха, ақаллан ягон чи гап зано, ки зиқира мурдум э. Ором бошед, муштарии муҳтарам. Барои ба саволҳои иловагии худ ҷавоб пайдо кардан ва бо модарам дар тамос будан лутфан тугмачаи чорро пахш намоед. Чӣ? Мебахшӣ, оператори муҳтарам, барои ҳозир обратно хонаи очат рафтан кадом тикмачаро пахш кунам? Салом алайкум, бародар. Дақиқа мумкин ихта? Дақиқа ман занг мезанам. Ман ҳамин барномаи саволҳоай, яъне мо камера каистем, зид набошӣ. Ҳамин яде савол битем, чӣ хела? Маълум ки бояд савол ки тар бидроем, қоқ бирорем. Не, не, хали саволо неста. Ҳозир як савол метавонем, чёткаша ҷавоб те. Рафта ки дар Инстаграм кати ягон духта чақчақ мекунӣ, ки ҳамхали мефората, ки ҳам духта арӯсат боша, суратша дидагӣ нести да, ҳамхали суратша роя мекуна, ки мебинӣ, ки хоҳар тайдаам положение, чӣ кор мекунӣ? Хел савол, хел савол. Чи бикишти камера, эй? Ва бачаи барнома, ту чо кардӣ? Бикиш камерата ту. Бача, чо кардӣ ту? Бародаро, ман хостам, ки ҳам видео тарбия шава, ҳамин роли барномаро давом занидам. Ҳамин якум одам бародар съёмка кардем, шапалоқ қадлат, бовар ки дилам гарен монадам барномарам. Ва чӣ гуфтанем, ҳар яктаи шуморо дарс мешава он саволе ки ман додам. Чӣ гуфтанем, як ҳасана. Ранги ту нест дар замин. Тегарени ба маза, тегарени. AHM Records. Тегарени ба мазаи, ранги ту нест дар замин, туи баландтар космос. Ту асали моҳи май, да осмона моҳи май, ранги ту нест дигар рост рост. Тегарени ба маза, ранги ту нест дар замин, туи баландтар.